ки дар он аз ҷумла ҷорӣ гардидани реҷаи нави ихроҷи муҳоҷирон шумо дар комментаре нанависонед, бодироин дар WhatsApp нависонед. Баъди ба дунё омаданаш ба шумо вайни билет метиҳанд, мисол ҳуҷҷатҳоро пешниҳод мекунед. Ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Дар мавзӯи депортатсия тағйироти иловаҳои нав шудагӣ дар ҳамин масъала суҳбат мекунем. Аввалан дар ҳаминҷа ба шумо хотиррасон кардан мегзарам, мо аллакай рӯзи эфира аниқ кардаем ва касое ки мехоҳед моро дастгирӣ бикунед, ҳамин видеоро комментарияша бубинед. Як номери WhatsApp закрепит кардагӣ, дар ҳамон номери WhatsApp просто салом нависонед ва 61 дона падаркара соҳиб мешавед. мавзӯи асосии имрӯзаи мо эҳтимол дар Федератсияи Русия ҷорӣ гардидани тартиби нави ихроҷи муҳоҷирон. Кумитаи Думаи давлатии Русия оид ба умури Иттиҳоди давлатҳои мустақил лоиҳаи қонун дар бораи тақвияти назорати давлатии федералӣ дар соҳаи муҳоҷиратро маъқул шуморид, ки дар он аз ҷумла ҷорӣ гардидани реҷаи нави ихроҷи муҳоҷирон пешбинӣ шудааст. Дар лоиҳаи қонун зикр мешавад, ки реҷаи нави ихроҷ нисбат ба шаҳрвандони хориҷие, ки барои будубоши қонунӣ дар Русия ҳуқуқ надоранд, мавриди истифода қарор мегирад. Ин метавонад ба анҷоми муҳлати будубоши муваққатӣ дар Федератсияи Русия ё ҳуҷҷатҳои муҳоҷират, бекор шудани иҷозаи зисти муваққатӣ РВП ё ки вид на жительство ё содир гардидани қонуншиканӣ марбут мебошад. Яке аз тартиб ва қоидаҳое ки ворид мекунанд, и дар ҳолате ки шумо як ҳуҷҷат мегиред, вид на жительство мисол дастрас мекунед ва дар ҳолати доштани муҳлате ки муқаррар кардагиянд, шумо аз ҷои зист ба дигар ҷой сафар мекунед, мисол риоя намекунед ҳамон муҳлата, дар ин ҳолат қайд шид ки мисол ҳам вид на жительство аннулировать карда шавад ва ҳам аз қаламрави Федератсияи Русия депортатсия карда шавад. Ва инчунин барои нафарҳое ки дар дигар ҷоҳо хучона сабти ном кардагиянд ва хучон дар дигар ҷоҳо зиндагонӣ мекунанд, ба ин чиз қариб 99% муҳоҷирон рӯбарӯ мешаванд, регистратсия дар дигар ҷое ва ҷои зист дар дигар ҷое. Ва Думаи давлатӣ гуфт ки махсус дар ҳамин мавзӯъҳо чораандешӣ карда шавад ва ин гуна нафарҳо аз қаламрави Русия депортатсия карда шаванд. Агар ки Думаи давлатӣ пешниҳод кард ҳамин чиза ва ин пешниҳод ки қабул шавад, баъдан ба қонунгузорӣ ва дар тартиби депортатсия кардан боз мақсад усулҳои наву тағйиротҳои нав ворид карда мешавад, ки боз як гурӯҳ нафарҳои навам низ ба ҳамин роҳҳо депортатсия мешаванд. Хоб, тамошобинони азиз ва гироми қадр, акнун комментарияҳои шуморо хонда ва ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. Бо диққат гӯш кунед. Дар ҳаминҷа ба шумо тавсия метиҳам, агар ки бихоҳед ба границаи Қазоқистон бо нархи арзон сафар кунед, дар ҳамин видео номер ҳастай, дар WhatsApp-аш аз номи ман гап занед, шуморо аз шаҳри Питер ва аз шаҳри Москва ба границаи Қазоқистон мебарам. Як кас нависондаи салом бародар, ҳозир бе мушкилот патент карда мешавад? Як мегуфтед бародар, пешакӣ раҳмат. мақсад вақте ки шумо мерен дар Федератсияи Русия имтиҳон месупорен, барои донистани забони русӣ сертификат ки дастрас карден, бале дар ин ҳолат бе ягон мушкилӣ баъдан ҳуҷҷатҳои шуморо қабул мекунанд. боз як кас нависондаи салом ака, ведварения дорем чандсола буданша дар куҷо фаҳмем. ҳамун суде ки постановление баровардагии нисбати шумо, аз ҳамунҷа танҳо шумо метавонед фаҳмида. Тамом. Як кас нависондаи ака патента отказ кунӣ. Чанд қа пас патент карда метавонӣ? Отказ дар чӣ мавзӯъ дар назар дорӣ? Яъне ки аннулировать кардан агар дар назар доштагӣ бошӣ, баъди 1 сол то айсари нав ҳуҷҷат супорида метавонӣ. Як кас нависондаи салом ака, ҳар гапҳои пастубаланди навиштагиёро аҳамият натиҳед. Асабота вайрон нака, барори кор хоҳам. мо аҳамият наметиҳем, лекин баъзе вақт ҳамун бадбахтое ки гапҳои ноҷон менависонанд, якта дуташа мехонем ва ягон ҷавоби нақдшон метиҳем. Як кас нависондаи ака, ҳамин қарор кай меброяд? қароре ки ба як патент дар чандин шаҳрҳои Россия кор кардан бояд иҷозат битиҳанд, мумкин ҳамин моҳ ё ки моҳи дигар аллакай ба имзо бирасад. Чунки вақте ки пешниҳод шид, дар ҳамун нашрия омадагӣ буд ки баъди пешниҳод шидан 1 моҳ пас аллакай бояд қувваи қонунӣ пайдо кунад. Як кас нависондаи салом акаи Сорбон, ман дар комментарияи шумо салом навиштам. Инҷада ягон номери WhatsApp нест. номери WhatsApp ҳамин комментарияро бинен ҳастай. Шумо дар комментария нанависонед, бодироин дар WhatsApp нависонед ва дар онҷа маълумоти пурраро барои шумо рӯй мекунам. Як кас нависондаи салом акаи Сорбон, ҳамин ай Тоҷикистон омадани Россияро мегуфтӣ. Чӣ хелай ҳамин сертификат?
екзамени нагзаштагӣ одама депорт мекунанд. мақсад ҳамин ҳози строг гашидагӣ дар донишгоҳҳои олӣ танҳо мисол шумо мерен имтиҳон меспоред ва ҳолатҳое шидааст ки касе ки аз екзамени намегзара мақсад бале запрет на въездаш кардестиянд. ин ҷиҳат аст строго ҳози судид кардестиянд, строго назорат кардестиянд ки мисол ҳамаи ҳамин чизо қонунӣ супорида шававу сертификата нахаранд аз ягон ҷо. Як каси дигар нависондаи Сорбон бародар газ пешравиҳот гарениянд. ягон каса гӯш накун, пешравӣ брат. раҳмати калом бародари азиз, мо ягон каса гӯшам намекунем ва ягон каса аҳамиятам наметиҳем ба хотире ки ҳастанд нафарҳое ки мисли шумо дастгирӣ мекунанд ва тамошо мекунанд моро. мо каме ҳам боша фоидаи худмонам мерасонем, каме ҳам боша ба чени фаҳмиши худмон ягон чиза дар доираи қонун гап мезанем. ба ҳамин хотир касе ки дуруст мефаҳма зиндаву сарбаланд бошед. як кас нависондаи гуфтагӣ бидед, як фарзандаш бошад, дуюмаш дар дунё наомадагӣ бошаду 7 моҳа бошад, дар хизмат намеравад. гуфтагӣ бидед ҷавоба пешакӣ раҳмат. ман дар ягон ҷой хеле нагуфтам бародари азиз ки агар дуюм фарзанд дар батн боша аз хизмат озод мешен. ин гапа дар ягон ҷо нагуфтам, ти хато карда. аввалан вақте ки як фарзанд дорен ва дуюм фарзанд вақте ки ба дунё меояд шумо дар хизмат бошен, баъди ба дунё омаданаш ба шумо ваени билет метиҳанд, мисол ҳуҷҷатҳоро пешниҳод мекунед, аз хизмат озод мешен. тамошобинони азизу гироми қадр, то наворҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.